хониши бадеии романи одамони ҷовид. муаллиф Раҳим Ҷалил. боби якум. булбул аз хонаи Акка. пагоҳони баҳор, насими навозишгар бӯи димоғпарвари гули дарахтони бодом, зардолу ва шафтолуи пасу пеш шукуфтаро аз шукуфазорҳо ва гулҳои худрӯйро аз доманаи кӯҳҳо ба қишлоқе ки дар даруни дарахту сабзазорҳо ғарқ шуда менамуд, пароканда мекард. аҳли қишлоқ ҳоло дар тараддуди нонушта буданд. дудҳое ки аз мурии ҳавлиҳо мебаромаданд, тоб хӯрда дар фазои осмони лоҷувардӣ пинҳон мешуданд. дар миёнҷои осмон як порчаи калони абри сафед ки ба монанди хирмани пахта менамуд, наҷунбида меистод. духтаре рӯи яке аз ҳавлиҳои хурди қишлоқро ки шабнами баҳорон ба он шакароб зада буд меруфт ва дар васфи баҳор дилфиреб таронае мехонд. дар домани ҳар шукуфта боғе, ҳар барги гул чӯ шабчароғе, гулҳои шукуфта ҷом дар даст, бардошта бонг булбули маст, серобии сабзаҳои навхез аз лӯлӯи тари зумурудангез. духтар қомати худро гоҳ-гоҳ рост карда, кокулҳои то хами зонуҳояш фаромадаро даст намуда ба тахтапушташ мепартофт ва дар ҳангоми нафасрозкунӣ нигоҳе ба дарахтон менамуд. насим шохҳои пур аз гули марворидмонанди дарахтонро оҳиста оҳиста меҷунбонид. духтар хокрӯбаҳои пеши ҷорубро ҳанӯз ба хокпарто набурда буд ки зани миёнсоле ки чойник дар даст дошт аз хонаи ғамаки дари яктабақатор баромада ва ба духтар хитоб кард. духтарам Гулрӯ, аввал гуфтагии одамро карда, гӯсоларо ба подаҷо дода биё, баъд мерӯбӣ. тез бош, гӯсолаат аз пода монда, чоям ҳам ях барин нашавад. обо, ҳоле ку вақти рамаронӣ нашудааст. руфта тамом кунам гуфта будам, гуфт Гулрӯ ба модараш рӯ оварда. не, дарав гашта омада мерӯбӣ, ҷорубу ҳавле гурехта намераванд. Гулрӯ ғубори ба рӯяш нишастару бо остини васеи куртаи шолфаршаш пок карда ба тарафи оғил рафт. аз атроф ба гӯш садои гову гӯсола, бузу бузғолаҳои камшумори мардуми қишлоқ ки ба подаҷо ронда мешуданд, мерасид. дар сари оташдон чой ҷӯшида, ҳаври он фаввора мезад. модари Гулрӯ, Саодатбибӣ, пӯстлохи дарахти санҷидро ки дар он замон ҷои чойро мегирифт, кафмол намуда ба чойҷӯш андохту нафасашро ҳамчун каси аз кори бисёре мондашуда қадре рост карда, ба табақмонаки сари оташдон нишаста монд. Саодатбибӣ ҳоло пир набуд, лекин ӯ дар солҳои охир худро хеле бедармон ҳис мекард. ҳатто ҷунбиши дегу табақ ҳам ба ӯ акнун малол меовард. оҷинги рӯй, мӯйҳои сафеди сар гувоҳӣ медоданд ки машаққатҳои зиндагии ин хонаводаи қашшоқ пеш аз вақт пираш карда буд. Саодатбибиро падару модараш 13 сола ба шавҳар доданд. онҳо ҳарчи зудтар аз хона рафтани як нонхӯру ҷомадарони сарзиёдиро беҳтар дониста ӯро ба шавҳар дода буданд. хонае ки ӯ арӯз шуда омада буд, ғайр аз як намати дарида, дусе курпаи умри бисёр дида, табақу косаҳои чӯбину сафолӣ ва ҳаминҳо бар ин чизу чораи нест дар ҷаҳон дигар чизе надошт. рӯзи чоруми арӯсии ӯ маҷбур шуда буд ки ба ёрии шавҳари дасттанҳои худ ба кӯри саҳро барояд. шавҳараш Рустам ҷомаи бодомчагули домодиро аз тан кашида ба шохи дарахт овехту дастаи ҳаромоҷоро ба даст гирифт. Саодатбибӣ аз ақиби вай давида бутаю решаҳои алафи ғумо ва ғишаро чида мегирифт.
ӯ одобу эҳтироми арӯсиро намедонист. хулқу кирдорҳои бачагона ҳанӯз аз вай дур нашуда буданд. ҳодисаи аҷибе ки рӯзи аввали ба кори саҳро баромадани домоду арӯс рӯй дода буд, сода ва бача будани Саодатбибиро нишон медод. домоду арӯс то тафсидани ҳаво замин ронданд. вақте ки офтоби аввали баҳор ба қиём омад, модари домод, пиразан Сафармоҳ, дар як хурма дами гарм угро овард. онҳо ҳаромочро ба китфи замин бароварда, ба сояи беди солхӯрдае ки дарунаш ҳамчун ҷувозкунда холӣ буд, омаданд. Сафармоҳ дастурхони 3 дона нони обаш гурехтаи зағора ва 2 қошуқи сиб сиёҳи кафлесмонанд печонида овардашударо ба замин кушод ва дар вақти рафтани худ таъкид кард, ки бегоҳӣ бурдани чизҳои овардашуда аз хотирашон набарояд. дар таги бед кулмаке буд. ҳарду дар ду тарафи ин кулмак нишаста, дастояшонро шуста, ба сари дастурхон омаданд. 5-6 қадам дуртар аз онҳо, дар болои 2 кулух, чойҷӯши бедасте гузошта шуда буд, ки дар таҳти он хасу хошокҳои тару нам бо дуди ғафзу тунд месӯхтанд. шамол гоҳ-гоҳ ин дудро ба тарафи онҳо ронда, ашкҳояшонро равон мекунонид. қошуқҳо навбат ба навбат ба даруни хурма ғута хӯрда, торҳои дарози угрои орди гандумӣ баҳориро берун меоварданд. домод ошхӯрии арӯсро бо шавқу ҳавасе тамошо мекард. дар ҳақиқат гирифтумон ҳаракатҳои Саодатбибӣ тамошобоб буданд. торҳои дарози угро ӯро дар ташвиш мемонданд. ӯ қошуқро ҳанӯз ба даҳон набурда, бачавор ҳурт мекашид. торҳои угро хез зада ба лабу рӯи вай мечаспиданд. ӯ бошад ба ҳамаи ин парвое накарда, онҳоро гоҳ бо қошуқ, гоҳо бо забон ба даҳон меандохт. рустам, ки ҳамаи ин корҳоро бо гӯшаи чашм аз назар мегузаронид, бархилофи одоби навдомодӣ худро дошта натавониста хандида фиристод. мусичае ки дар шохи бед нишаста буд, аз садои баланди қаҳқаҳа як қад парида, пару болзанон парвоз карда рафт. Саодатбибиро аз хандаи масхараомези Рустам ҳаё пахш кард. дар рӯи гандумгуни ӯ қатраҳои арақ пайдо шуданду ба оби дидаи чашмони сиёҳи вай омехта ба сари синааш мечакиданд. ӯ монанди бача ҳунгоз зада гирист. аз гирья монда шуда, бо сари хам аз ҷояш бархост. саргираки арӯсиашро ба сараш гирифта, ба тарафи ҳавлӣ роҳ андохт. рустам аз ақиби вай фарёд мезад: ҳой, аввал ба гапам гӯш кун, ба куҷо меравӣ? ман ба кори ту нахандидаам. аммо Саодатбибӣ ба гапҳои Рустам гӯш намедод. ӯ дар як нафас ба даруни дарахтҳои санҷиди саризаминӣ даромада, аз назарҳо ғоиб шуд. рустами аз кирдори худ пушаймон шуда, аз ақиби вай давон ба хонааш омад, ки мабодо хафа шуда ба ҳавлии падараш рафта намонад. аммо ӯ ба хонааш даромада дид, ки Саодатбибӣ дар гӯшаи хона лухтакбозӣ карда нишастааст. фақат бегоҳи рӯзӣ Саодатбибӣ ба Сафармоҳ арз карда: писаратон маро масхара карданд, чунон музтар карданд, ки замин накафид, ки дароям. Саодатбибӣ айёми ҷавонии худро бо меҳнати сахт барбод дод. даромаде, ки аз як таноб замини аҷириғзорӣ аз падари Рустам меросмондагӣ ба даст медаромад, рӯзгори яксоларо таъмин карда наметавонист. ҳанӯз баҳор нарасида, зану шӯй ба дари бойҳои қишлоқ гардани худро каҷ карда мерафтанд. рустам ба молу ҳоли онҳо нигоҳубин мекунад. Саодатбибӣ бошад, ҷомашӯӣ, хамиркунӣ, нонпазӣ, рӯбучини онҳоро карда, аз кунда парахае мепарониданд.
онҳо дар муддати 27 сол рӯи 4 писару 3 духтарро диданд, вале 6 тои онҳо дар айёми кӯдакӣ мурда рафтанд. аз ҳамаи онҳо ҳамчун нусхаю нишона Гулрӯ монда буд, ки падару модар ӯро гурба бар ин газида калон мекарданд. худашон гурусна, аммо вайро сер мекард. худашон луч, вале ӯро мепӯшониданд. ҳаминакак ақаллан ба пешонаамон ғунҷаду намурда калон шавад, мегуфт Саодатбибӣ. оби дидагонаш ҳамчун марҷон қатор шуда мечакиданд. ба ягон бандаи бечораи худо дода сарашро ҷуфт кунем, баъд аз сари мо ба ҳамин як бурда ҳавлии вайронаю валангорамон соҳибию алаву чароғ карда мешиштагист. ҳатто бо вуҷуди ҳамин қадар бебизоатӣ сари Гулрӯро ба мазори қишлоқ, ки муллоён онро қадамгоҳи ҳазрати Алӣ меномиданд, ниёз карда буданд. онҳо дар 5-солагии Гулрӯ қарзу қавола карда, як бараи навзод харида, духтарчаашонро ба назди шайхи мазор бурданд. ба воситаи он аз худо ба ӯ умри дароз, ризқи фаровон ва бахту толе талаб карданд. ба бахти падару модар Гулрӯ калон шуд. вай дар ангуралои ҳамон сол ба 14 қадам мемонд. муносиби номаш ӯ Гулрӯ буд. чашмони сиёҳ, мижгонҳои дарозу боло баргаштаи ӯ соҳибҷамолони қишлоқро ба ҳасад меовард. агар мусаввири ҳусн, рассоми мониқалам сурати ин қишлоқи духтарро на ба он либосҳояш, балки бо сару либоси хубтар мекашид, он гоҳ шумо вайро ба маликаи ҳуснбодӣ афсонавӣ монанд мекардед. дар чашмони шух ва дилрабои ӯ, дар поёни ҳарду рухаш баландтар аз лабони ақиқмонанди вай, ду ҳусни зиёдӣ ҳамеша осори як шодмонӣ, як табассуми латифи ба худаш хос дида мешуд. вақте ки ӯ механдид, дандонҳои бириншаклу марворидвори дурахшонаш гӯё рӯяшро равшан менамуданд. беҳуда набуд, ки ҳамсояи Рустамамак, бои қишлоқ мулло Тоҳир, чанде пеш Гулрӯро дар лаби ҷӯй дида монда, бегоҳӣ дар ҷилавхонаи масҷид ба имом таъриф карда буд. тақсир, духтари Рустам хеле соҳибҷамол шудааст. булбул аз хонаи акка кӯ? пири солхӯрда имом дар ҷавоб гуфта буд: магар нашунидаед, ки некон ганҷ дар вайрона гуфтаанд? ман ҳам дерҳо боз ин булбулро лоиқи қафаси Исломбек дида таги чашм карда мондаам. агар як бори дигар ислом қурбошӣ ба қишлоқамон ташрифи қудум меоварданд, бо тақдим намудани вай димоғашонро чоқ мекардем. баъд аз изҳори орзу ҳарду оҳи пурдарде кашида рафта буданд. вақте ки Гулрӯ яктаки дарида ва сердарбеҳи Рустамамакро ба сараш гирифта, гусолаи зардалоро аз оғил мебаровард, Саодатбибӣ сухани аввалаашро боз як бори дигар такрор кард: духтарам, Гулрӯ, зудтар биё, шояд ях бар ин шуда намонад, нонушта кунем. хуб, гуфт Гулрӯ, гӯё вай дар қаҳр буд. зудтар наомада дар кӯчаҳо мегаштам ё ҳамроҳи гусола ба дашт мерафтам ми? ман медонам, гуфт табассум карда Саодатбибӣ. дар кӯчаҳо намегардӣ, ба дашт ҳам намеравӣ. тез ин табассум аз рухсораи ӯ бардошта шуд. охир замонаҳо нотинҷ. ман ҳам медонам, ки, гуфт Гулрӯ, замонаҳо нотинҷ. ин калимаи нотинҷ на фақат барои Гулрӯ ва модари ӯ, балки барои ҳамаи аҳолии қишлоқ ҳам фаҳмо буд. боби дуюм. қишлоқи толоншуда. қишлоқи Тагоб 2 соли расо бо шишгоҳи дастаҳои ғоратгари турдӣ
норқӯзӣ ва исломбек шуда омада буд, ки онҳо бо қувваи аскарони сурх ва фидоиёни меҳнаткашони тоҷику узбек аз қишлоқҳои атрофи шаҳрҳо ва аз ин қишлоқ пай дар пай пеш карда мешуданд. бисёр будани дастаи ғоратгарон дурдастии қишлоқ аз шаҳр имконият намедоданд, ки вай ҳамеша мудофиа карда шавад. аз ҳамин сабаб босмачиён рӯзҳо ин қишлоқро, ки барои мудофиа мувофиқтар буд, то расида омадани аскарони сурх ва фидоиён бо шишгоҳи худ қарор карда буданд. қишлоқ дар миёнаи ду кӯҳи сарбафалак кашидае воқеъ аст, ки онҳо самти офтоббаро ва офтобшинами онро банд кардаанд. дар доманаи кӯҳи шарқӣ он қалъаи вайронае буд, ки ҷевахонаҳои он ҳанӯз боқӣ мондаанд. нақл мекунанд, ки як замонҳо қабилаҳои дигар бо халқи он ҷо ҳуҷум мекарданд. мардум барои мудофиаи худашон ин қалъаҳоро сохта буданд. роҳи даромад ва баромади қишлоқ аз лаби сои калон буда, вай дар баъзе ҷойҳо бисёр чуқур аст, ки қаъри он аз роҳи борик ва ниҳоят хавфноки доманаи кӯҳӣ наменамояд. дар баҳорон қуллаҳои баланди кӯҳҳои қалъавор ва кунгурадори қишлоқ бо алафҳои гандумак пӯшида мешуданд. майдонҳои чормағзу бодомзор, зардолу, шафтолузор ва боғҳои ангури тагобӣ, ки гармии кӯҳ ва шабодаи сой онҳоро дар зери дандон қарсос мекардагӣ намуда буданд, манзараи зебо ва фараҳфазое доштанд. шоликориҳои ду тарафи сой, заминҳои бисёри лалмикорӣ ҳам боигарии қишлоқ дар дасти чанд нафар боён буд, ки онҳо хоҷи нуъмон, бойбобо, суннатулло ва дигарон буданд. дар ибтидои босмачигӣ чанде аз боёни қишлоқ ба дастаҳои босмачиён ҳамроҳ шуда рафта буданд. баъд аз ин толону тородшавии халқи ин ҷо авҷ гирифт. чарогоҳҳои сабзу хуррам поймол шуданд. дарахтҳоро афтонданд, сӯзонданд, молу ҳоли деҳқононро кашида мегирифтанд. духтаронро ба оҳу нолаи падару модарон нигоҳ накарда гирифта мебурданд. аскарони сурх ҳамроҳи фидоиёни маҳаллӣ 20 рӯз пеш аз ин ба як дастаи дар ин қишлоқ ҷойгиршудаи ислом ҳуҷум карда, ғолиб омада, онро аз қишлоқ пеш карда буданд. қишлоқ акнун ором, озодона нафас мекашид. бисёр бечорагони бехонумоншудаи он, ки буду шуди худро аз даст дода, бо сари хушку ҷони қоқ ба ҳар тараф гурехта рафта буданд, боз ба манзили худ гашта меомаданд. аз мурии хонаҳои вайрона боз дуд мебаромад. заминҳои зироат аз нав рӯгардон мешуданд. қисми аскарони сурх ва фидоиён дар меҳмонхона ва хонаҳои пур аз нақшу нигори ҳавлии дарун ва беруни хоҷи нуъмон ҷойгир шуда, ки соҳиби он 2 сол ин тараф дар дастаи исломбек даҳбошӣ буд ва дар ҷанги охирин ӯ аз асп афтида маҷрӯҳ шуда буд. босмачиён ӯро гирифта ба қишлоқи лолак гурехтанд. аскарони сурх дар зери командаи Василев ном шахс онҳоро пеш карда мерафтанд. шумораи аскарони сурх ва фидоиён, ки ба мудофиаи ин қишлоқ монда буд, аз 18 кас зиёд набуданд. машқҳои ҳарбӣ, шамшербозӣ, милтиқпаронӣ, аспдавониро на фақат бачагон, ҳатто калонсолони қишлоқ ҳам тамошо мекарданд ва муҳаббате, ки нисбат ба наҷотдиҳандагони худ доштанд, бо табассуми хурсандона изҳор менамуданд. бо шишгоҳи аскарони сурх дар рӯ ба рӯи ҳавлии Рустамамак падари Гулрӯ буд. Гулрӯ кӯзаи серлои калону вазинро бардошта барои об ба лаби ҷӯй мебаромаду, дақиқаҳо рафту омад, давотоз, равишу кирдор, хӯрокхӯрии аскарони сурхро бо камоли майлу рағбат тамошо мекард. гоҳе беихтиёр
бо рӯи тамоман кушода ба аскарони сурх нигоҳ карда мемонд, ки дар ин хел мавридҳо ҷавоне ки аз аскарони сурх бо чашмони уқобии шӯхи худ ба вай менигарист. гулрӯ аввалҳо ба ин нигоҳҳо чандоне аҳамият намедод, вале рафта рафта пай бурд, ки ғайр аз ӯ дигарон ба ӯ он қадар диққат намекунанд. аз омадани аскарони сурх 11 рӯз гузашта буд, ки гулрӯ ба обгирӣ зуд зуд мебаромадагӣ шуд. ӯ акнун ба ҳавлии пеш аз рӯбучин ва баъд аз он ҳам об мезад. саодатбибӣ ҳам хез духтаракам як кӯза об биёр гуфта ба вай илтиҷо намекард. қуввае ки гулрӯро оббиёрак кард ҳамон ҷавони шухчашм буд, ки дар тан шинели нимдошт, телпаки пӯсти барагин дошт. гоҳо вақте ки гулрӯ оббиёриро баҳона карда наметавонист, чашми саодатбибиро хато карда ё аз ақиби дари яктабақаи кӯча ё аз болои танӯр ба бошишгоҳи аскарони сурх нигоҳ мекард. дар он ҷо он ҷавон ба ҳар кас ҳар гуна корҳо фармуда, худаш ҳам машғули коре шуда, баъзан чашмони худро хеле вақт ба дари кӯчаи Рустамамак медӯхт. рӯзе пагоҳии барвақт гулрӯ кӯзаро бардошта ба лаби ҷӯй омада, дид, ки ҷавон асперо аз ҷӯй об дода ва телпаки худро ба сару абрӯ монда, бо ҳуштаккашии оҳангдоре обхӯрии аспро бо диққат аз назар мегузаронид. ӯ аз омадани гулрӯ бехабар монд. гулрӯ ба сари худ яктаки падарашро андохта, бо гиребони он рӯи худро нимпӯш карда буд. вақте ки ӯ кӯзаи худро ба оби софи ҷӯй андохт, таги он ба санг расида садое баровард. асп сари худро аз об бардошта, ҳарду гӯшашро сих карда, бо чашмони рамида ба тарафи гулрӯ нигоҳ мекард. ҷавон дид, ки қишлоқи духтар кӯзаи вазнини пур аз обро саросемавор аз об берун мекашид. лаҷоми аспро сар дода беибо ба назди вай омад. кӯзаро монда равед, ман бурда медиҳам, гуфт вай бо овози мулоим. гулрӯ ҳайрон шуд. хаёл кард, ки негӯяд ҳам ин ҷавон кӯзаро аз дасташ гирифта бурда доданист. чизе нагуфт. кӯзаро монда бо майдақадамӣ пешупеши ҷавон омада ба дари кӯчаашон даромад. аз ҳамон ҷо истода ӯро дурустакак сар то по аз назар гузаронид. ҷавон монанди гулрӯ кӯзаро ба китфаш набардошта буд. аз дастаи он гирифта пайкарашро ба як тараф хам карда меомад. чашмонаш сиёҳ, абрувонаш дароз буданд. аз зери телпак мӯйҳои ҷингилааш намуда меистоданд. ҷавон ду чашми худро аз дар наканда меомад, вале аз об баромада ба тарафи дигар рафтани асп хотири вайро парешон кард. тез тез қадам монда, то даги дари кӯча омада, кӯзаро гузошта обро гиред гуфту аз пайи асп дартоз шуд. гулрӯ аз ақиби ӯ хеле нигоҳ карда монду аз дили худ гузаронид. кирои расидан духтар ба ҳамин хел ҷавон расад. асп шарфаи пои ҷавонро шунида ба кӯчаи калон роҳ андохта, қадампартоиро тез кард. ҷавон ҳам аз ақиби он домани худро турба барин карда, баҳ-баҳ, маҳ-маҳ гӯён мерафт. гулрӯ кӯзаро гирифта ба ҳавлӣ даромад. дили ӯ метапид. дар худ чӣ гуна вазъияти номаълумеро медид. баъд аз ин вохӯрӣ вай нисбат ба ин ҷавон дар худ муҳаббате ҳис кард. акнун зуд зуд дидани ҷавонро мехост ва мехост, ки ягон баҳонае ёбаду бо вай гап занад. лекин вақте ки баҳона ҳам ёфт мешуд, аз гап задан ибо мекард. бо як ҷавони ношинос дар айёми духтарӣ гапзанон кардан айб немеохир? аз дил мегузаронид ӯ. боби сеюм босмачӣ омад. гулрӯ
гусоларо аз дари кӯча бароварда истода, пеш аз ҳама ба бошишгоҳи аскарони сурх назар андохт. ӯ дар ин ҷо ҷавонро надид. дар саҳни ҳавлии берун ҳаракати фавқулода мерафт. ҳама аспҳоро зин мекарданд. дусе кас як чизи ба замбарғалтак монандро аз остонаи дар ба кӯча кашида мебароварданд. гулрӯ ғарқи ҳайрат шуда монд. чӣ шуд ки инҳо ба аспҳо савор шуда истодаанд? агар ба ягон ҷо рафта монанд, боз бозмачиён наоянд, гуфта аз дилашон мегузаронид. дар даромадгоҳ як шахси миёнсол худро бо чобукӣ ба болои асп гирифта бонг зад. зуд бошед, аҳмад, дастаи худро гирифта аз ақиби мо тезтар биё, пулемётро пеш дароред. дар пеши назари гулрӯ дар як нафас ҳама ба аспҳо савор шуда дар кӯча саф бастанд. ҷавони шинелпӯш аз лиҷоми асп дошта аз дар берун омад. дар як он хез зада худро ба болои асп гирифт. ӯ дар кифт милтиқ, дар миён шамшер, дар камарбанди чармин ду граната овехта буд ки гулрӯ чӣ будани онро намедонист. вай ҳанӯз ҳам дар сари кӯча ҳайрон меистод. нӯки арғамчини гусола ки алафҳои шӯраро аз таги девор бо забон лесида мехӯрд, дар дасташ буду аз аскарони сурх чашм намеканд. ҷавон аспи худро давонда ба касе ки дар қатори пеш меистод бо забони русӣ кимчи гуфту дасти худро ба пешонааш бурда ба қатор омада истоду аз он ҷо ба ақиб ба гулрӯ нигоҳ карда гуфт: ҳой духтарак, гусаладро гирифта ба хонаатон дару, босмачиҳо омада истодаанд. даста ба ҳаракат даромад. вай гирду чанги кӯчаро ба осмон дакка занонда равона шуд. гулрӯ аз ақиби он нигоҳ мекарду мефаҳмид ки чӣ гуна қуввате ӯро ба паси онҳо тела медиҳад. аммо пояш латта бар ин шуда буд. чунин хаёл мекард ки дастаи аскарони сурх як чизи ӯро бурда истодаанд ки онро аз ҷон дӯстар медошт. худаш ҳам надониста монд ки чӣ тавр шуда чакраҳои оби дидагонаш ба банди дасташ мечакиданд. аскарони сурх аввало рост рафтанд, баъд аз он ба тарафи баромадгоҳи қишлоқ ба чап гашта аз назарҳо ғоиб шуданд. баъди андаке садои тире ки аввалин бор баромад гулрӯро ба ҳуш овард. вай бо нӯги остин оби дидагонашро пок карда гусоларо ба даруни ҳавлӣ ронда дари кӯчаро занҷир мекард ки саодатбибӣ аз хона пойлӯч давида баромад. гулрӯ, садои милтиқ аз куҷо? чаро дари кӯчаро занҷир карда истодаӣ? очаҷон, босмачиҳо омаданд. гусоларо ба куҷо барам? худам ба куҷо рӯз шавам? фарёд зад ӯ. вой манакак мурам, ин худобехабарҳо боз аз кадом лаҳади торик расида омаданд? шӯракамон хушк шуд, падарат дар саҳро монд, чӣ мекунем? саодатбибӣ дар ҳақиқат чӣ кор кардани худро надониста монд. чандин бор бекора ӯ бемаврид аз дари кӯча то дари хона давида рафта меомад. охир ба хотираш расид ки гусола ва духтараш гулрӯро мисли дафъаҳои пеш пинҳон карданаш дар кор аст. ӯ омада гусоларо ба тарафи оғил кашид ки вай якравӣ мекард. ҳарчанд ду каса онро мекашиданд, мисли он ки чор пояшро мех карда ба замин куфта бошанд, худро ба ақиб мекашид. бо зурию машаққат вайро тела карда ба заминкан дароварда дари онро пӯшиданд. дар ҳамин вақт рустам амак худро аз девор ба даруни ҳавлӣ партофта омад ки ба обу арақ ғарқ шуда буд. нафас гирифта наметавонист. бо овози кандаканда мегуфт: гулрӯро руст кун, босмачиҳо омаданд. омадомади босмачиён ба сари духтардорони қишлоқ гӯё ки кӯҳро оварда мегузошт, зеро босмачиён аз онҳо ҳам мол мебурданд, ҳам ҷон. як моҳ муқаддам босмачиён духтари бофандаи қишлоқ зебиойро гирифта рафта буданд. падару модар ба ҷустуҷӯи фарзанди дилбанди худ баромада, баъд аз 2 рӯз ҷасади ба хуну хок оғӯшташудаашро
аз камараи кӯҳе ёфта омада буданд. модараш девона шуд. ӯ аз пагоҳӣ то бегоҳӣ зебиои гӯён оҳу нола мекард. дурусттар гӯш кунӣ, ҳозир ҳам шунида мешавад, ки овози аз додгӯӣ тамом хафа ва хурросишудаи модар ба гӯш меомад. духтардорон инро аз ҳама беҳтар мешуниданд. акнун садои тирпарониҳои милтиқ, тататаи пулемёт, овози одамон тораф аз наздик шунида мешуд. падару модар ҷой намеёфтанд, ки Гулруро пинҳон кунанд. дар охир дар заминкан дар байни хазону коҳбеда пинҳон карда, пеши дари бетурмӣ онро бо бандҳои хор банд карда, худ мунтазири пешомади бадбахтонаашон шуда интизор истоданд. агар ҳозир Гулрӯ дар берун мебуд ва аз болои бом баромада ба маҳаллаи лаби сой нигоҳ мекард, медид, ки дар он ҷо ҷанги шиддатнок сар шудааст. аз болои кӯҳ босмачиён мӯру малахбарин ба мурдани худ нигоҳ накарда фаромада меомаданд. бо вуҷуди он ки пулемёт тир меборонд, онҳо тораф пасттар фуромада ба он ҷое ки 18 нафар аскарони сурх ва фидоиён буданд наздик мешуданд. аскарони сурх, ки то 50-60 қадам наздик омадани босмачиён устуворона истодагӣ карда душманро бо тир мезаданд, сабук шудани тирдонҳоро ҳис карда пулемётро ба пеш дароварданд. пулемётчӣ Корчагин корнамоӣ мекард. дар паҳлӯи вай ҷавони телпаки пӯстӣ барагин пӯшида тасмаи тирҳои пулемётро туғрӣ карда меистод. пулемёт дар ҳар қадам душманро боз медошт, маҷбур мекард, ки ақиб гардад. вале дар айни табу тасфи ҷанг, дар вақте ки душман хеле дур рафта тирро кам сарф мекард, як тир ба пешонаи Корчагин омада расида, ӯро ба тахтапушташ ба замин афтонид. хун аз пешонаи вай фавора зада баромада то либосҳои ҷавон расид. ҷавон пулемётро ба даст гирифт. фармони сардори даста Кучеренко ҳамин буд. Фидои Ғафуров, ки ба ёрии ҷавон расида меомад, дар роҳ аз сари синаи худ тир хӯрда ба замин якпаҳлӯ афтод. ҷавон мили пулемётро ба тарафҳои зичтар истодаи босмачиён рост карда тир мекушод. Кучеренко, ки беасп монда буд, омада пулемётро аз дасти ҷавон гирифт ва фармон дод, ки чанд то будани тирро муқаррар кунад. тир аз 50 дона зиёд набуд. ӯ тирҳоро бо сарфакорӣ сарф менамуд, то босмачиён асп давонда наздик омаданашон тир намекушод. дар пеш босмачиёни кушташуда мехобиданд. аспҳои ярадоршуда бардору зан карда ҷон медоданд. маҷрӯҳон оҳу нола мекарданд. Кучеренко афсӯс мехӯрд. ҳайф, ки тир кам мондасту босмачиён бисёр. набошад вай ин нопоконро то шахси охирин мечид. ӯ бисёр ин гуна ҷангҳои танбатанро дидааст. дар мавриди зарурӣ, вақте ки вай ба сари пулемёт менишаст, душманро алаф бар ин медаравид. дар ҷанги бо йигитҳои машраб, ки ниҳоят 1 моҳ муқаддам дар қишлоқи боло шуда буд, ӯ душманро яксара болои ҳамдигараш хобонида буд. пулемётро қадам ба қадам пештар меронд. вақте ки душман рӯ ба гурез ниҳод, ӯ ба асп савор шуда бонг мезад: аз ақиби ман. шамшерҳо дар зери шӯълаи офтоб медурахшиданд. шамшери вай якеро аз даст, дигареро аз сар ҷудо мекард. ӯ ҳам ба тарафи рост мезаду ҳам ба тарафи чап. дар ҷанги 2.5 соатаи ба ҷӯш омада бо 150 нафар далерони худ, вай 200 нафар йигитҳои машрабро ба замин яксон карда аз дами шамшер гузаронида буд. кош ки ҳозир пулемёт 500 дона тир медошт, гуфт ҷавон. ҳеҷ гап не, гуфта хандид Кучеренко. ҳаминаш ҳам мерасад, то тири охирин, баъд аз ин шамшер дорем. ҳуҷуми босмачиён аз сари нав сар шуда буд.
онҳо акнун ба доманаи кӯҳ тамоман паҳн шуда дур аз якдигар меомаданд. эй бадкирдорон, гуфт Кучеренко, акнун лозим меояд тирҳои будагиро тамом сарф кунем. хуб мебинем. пулемёт боз аз нав оташфишонӣ мекард ва чандин дақиқа баъдан тамоман бетир монд. Кучеренко ва ҷавон пулемётро ба ақиб кашида ба пушти худ нигоҳ карданд, ки 7 нафар аскарони сурхи саломатмонда дар ақиби харсангҳо ва палҳои шолипоя ҷойгир шуда ба тарафи душман тир мепаронанд. бусмачиён хеле наздик омада буданд. сардори даста аз миён тапончаро бароварда фармон дод: ҷойҳои дурустро интихоб кунед то тири охирин. бусмачиён то рафт наздик меомаданд. онҳо пай бурда буданд ки пулемёт бетир мондааст. дар ҳамин вақт овози Кучеренко баланд шуд: ба аспҳо! диловарон аз камингоҳҳо баромада ба аспҳо савор шуданд. шамшерҳо ба кор даромаданд. ҳар яки онҳо бо чандин кас басма-бас меомад. ҷавон овози Кучеренкоро шунид, ки мегуфт: қулфи пулемётро гирифта ба сои ҳаво диҳед. ин корро ҳам ҷавон иҷро кард. пеш аз он ки ба назди пулемёт равад, вай 4 нафар босмачии ба тарафи пулемёт асп давонда омада истодаро зада афтонид. хез зада худро ба пулемёт расонид. қулфи онро кашида ба сои ҳаво дод. дар ҳамин асно хайр рафиқон, зинда буд ҳукумати советӣ гуфтани Кучеренко ба гӯшаш расиду дид, ки дар паҳлӯи тахтасанге ҷасади бузурги вай афтодааст. ҷавон хез зада ба асп савор шуду худро ба як тӯдаи босмачиён зад. вай шервор душманонро пеш мекард. ӯ 3 аспакиро пеш карда омада, 2 туашро бо шамшер қалам карда аз паси сеюме асп меандохт, ки тире ба сағрии асп расид. асп ҷонҳавлӣ як хез заду пои ақибашро аз роҳи борики лаби сои лағжида калавида рафт. ҷавон аз болои асп парида ба сои чуқур афтод. 2 нафар аз фидоиён, ки ҷанг карда пуштнокӣ меомаданд, худро ба миёнҷои сои ҳаво доданд. оби шух онҳоро ба болою поён карда мебурд. босмачиён дар лаби сои қатор истода ба тарафи онҳо тир мекушоданд.